Салом алейкум. Чхеле ки мебинед уже қисми 2 уже аллака як мушкилот. Мо билет гифтагӣ уже автобус ба такси то ҷои дакория 3000 ба мебарад. 3000 ба автобус бошад 1700 то автобус автовокзал ба рафтан автовокзал ба рафтан таксиҳо тоҷико бо ҳамаҳо аниқаш намедонам 500 то 720 мебинем хусусиян айсу 2500 мешад бо 2500 ба 2500 ба то вокзала мери вокзал сони бо автобус хати бо мери хай кун ҳозир мушкилот ҳамин ки худи аэропорт ба электричка ҳай гуфта ва як гифтагӣ билета билет дигар вокзал бас восточный будааст инҷанги худи аэропорт электричка мерафтагӣ дигар вокзал бимерафт не манин пеш аз хардани билету баҳо бо аҳамияти сон гиҷоба мерад сони ҳамин электричка худи аэропорти казан ҳамонҷи мерадми намерадми ин кушуриши ин раҳа ҷои вай мефурондагӣ нест сумка зина поя хел ҳозир бакун автобус ба рафтан дакор автобус 109 то 197 то восточный автовокзал восточный вокзал мебарад восточный вокзал автобус ба мешинем то автобус то перма чанд қава мерад номаълум короче мебинем так ина бетон дукун такси 500 то 720 бошад агар автобус ба мешинем 197 30 рубл ба то ҳамон восточный вокзала мебарад ин шиҳова вигид не аэропорт мебароитон ҳамон тротуар киди мебитон онҷанда остановка мешинтон 197 ба тема сахт соно нагуфта намонем вай ба тамошаи аввал мегузашт ки паспорти контроль унҷа сахт одамои азоб дод масъалаи ҳамон ваяш ба кадом основание ки ондагӣ гуфта ҳамон основание нишон метӣ бар замми ин ҳамон основание ки масалан беморӣ ё ин ки родители ё ин ки ягон гражданин бошад агар ҳамаша проверка мекунад проверки нимо 6 соат гузашт 6 соат сони ба ного ашё писад ки ваи паспорти тоҷикотон ҳай мегӯяд агар нест гӯитон беҳтар бо чӯя гуфтагинанда ҳам паспорти тоҷикотонро проверка мекунад бо агар ба ного праводорӣ мегӯяд агар вообще вай биям негӯитон беҳтар ва унҷо штрафи тоҷикистон ба ягон штраф ягон қонуншиканӣ вай шудагӣ ҳамонашам проверка мекунад ҳамаи документҳои ҳамаша проверка када короче сахт вай кад поён мои 6 соат як худи ҳамон вай ба почако дар када бурафт сони вақти чизба ҳайрон шудам ки тоҷикҳо ба баъзе ваҳошонанда симкарти интернетдор ҳай мепурсӣ ки ба ного ке ё ягон су ягон аҳли оила як гӯем ки омадем ё ин ки хабар тем гӯяга вообще ягонташ наметиҳад ман ҳамин ба ҳайрон шудам хай бар замин ҳамаша худохад вай када ондосем якта мана ҳозир басту билеты на 15 часов 40 минут. Хай
сони нархномаи то бани вастошни ондагина 150 шуд. 150 ин 75 барои дастрасӣ ва 75 барои грузи бори ваят груз де 75 ро таксисто 500 ва 500 таксистои тоҷик 500 гром меондиянд то ҳаминҷая худи аэропорт. Автобус як қадаманда вай ҳай остановка ҳай автобус ба мешинтон автобус 150 рубл ба оварда мемонад то таги дари ҳамин вастошни вая бодзе буд. ҳозир ба ҳамин бо дальше мебинем бодзеҳо масъала пайдо мешавад мушкилиҳо.